Илтимос, каме инсоф дошта бошед. Вақте касеро дӯст надоред, нагузоред бо дурӯғҳоятон дунёе барои худаш бисозад, ки рӯзе бо дунёи он зебояш бемираду нобуд шавад. Вориди ишқе нашавед, ки товони нигаҳ доштани онро надоред. Дилҳоро нашиканед. Бо баҳонаи ишқ ҳавасро бо ишқ олуда накунед. Ишқ он нест, ки дилашро беранҷонӣ ё ки бо набуданҳоят сабрашро имтиҳон кунӣ. Медонӣ, вақте диле меранҷад, чӣ қадар шикаста мешавад? Медонӣ, бо набуданҳоят чӣ қадар гӯшанишин мешавад? Нагузор, нагузор чашмҳои бо ашк ва дилаш бо набуданҳоят одат кунад. Бигзор ҳамеша лабханди ишқ дар лабҳояш бошад. Барояш монанди кӯҳ бош, то ҳамеша бо атри оғӯшат эҳсоси оромиш ва амният кунад. Ишқ чӣ қадар зебо мешавад, агар дилҳоямонро орӣ аз фиребу хиёнат бисозем. Чӣ зебо аст бо ҳамаи вуҷуд ошиқи яке бошӣ ва ошиқи яке бимонӣ. Чӣ зебо аст, ки ҳеҷ ишқе бо хотираи талхи ҷудоӣ тамом нашавад. Чӣ зебост!